Падар модари ман дар Тамбовской области таваллуд шуданд. Хардушай Тамбовской области будам. Падарам одами харбӣ буд. Модарам 1965 буд. Мо хонандагон тахминан синфи 3 будем. Шунидем ки Акои Раҷабалӣ аз Россия, аз армия зани Русия овардааст. 3 дарс мехондему, мегурехтем, рафта пушти хони ҳаму домлода меистодем ва мегуфтем ки ҳамин муаллима як бор барояду мо ҳама каса бинем. Дидем ки як духтаре ки бисёр зебову зардакики нафисак кӯдакои амика меомудон гап мезад. Аллакай и ҳамаш дар калима ҷо мекард. дар давоми ҳамин қадар солҳо апаи валия бо ишқи самимии табиӣ тамоми расму одатҳои тоҷикиро асхуд кард, забони тоҷикиро асхуд кард. меҳру муҳаббаташ дар ҳамин ватан, дар ҳамин миллат, дар ҳамин замон, дар ҳамин макон шишт ва ишқи пок доштааст ки ба ҳамин ноомаду омадҳои зиндагӣ тоқат кард ва то ба имрӯз расид. ҷома дӯзӣ агар дурӯғ нагӯм ки қириби 50 ҷомаро ма дӯхтам. Аллакай ба дасти худам. Як вақте шид ки дидум ки хуштаманам дар ҷома пахта андохта судай пурра, баъд чапа кардай бировардай масинявай ма булак мекардум, ака аввал булак нишон дод. Ба як ҷоя бировардай онро пурра друни авай пахта. Мо як ҷо чиз 10 секунд медозем тамом. ҳамин қадар бовар мекунед як шеви дурост ма беавай тока мекардум мардакум дар тори кравати ховай вай хов не ма хиёле кардум вай ховай ма ана мешинум дар замин ису мемонам пахтора мемонам чапа мекунам бо нодуруст мемонам бо нодуруст дига охир хандид гуфта ки паға пеши очам бара ту чӣ ойхелӣ кардаси то рӯзу ту шишти як ҷомара пахта андохта натавонисти хай мегрифти булак мекарди не охи ма хостам хеле баса харик ти дидак ти рафтум ма натонистум вай хандида чиз мекард. Ягон калимае ки ма чизе ки чиз мекардум чӣ бугум гӯё ма аз вайрам модар мегуфтум аз хуштаманам бисёр ёд гирифтам. бибиям чевар ки буданд тамоми ҳунару донояшонро ба модарам бахшиданд, омӯзонданд. забони тоҷикиро пурра аз бибиям омӯхтанд. хӯрок пазира ҳама чӣ ма чизе ки дар он ҷо буд, чизе ки дар ватанам буд, вай чӣ бугум қириби ки ҳамаш дига буд. Ана дар иҷа ҳама чизе ки ёд гирифтам аз хуштаманам. Хуштаманам ҳамеша мегуфт ки бачаам ҳеҷ касро гӯш накун. ҳамеша ӯйлӣ кун чӣ кор кардаси. ҳамеша дили худатро гӯш кун. ма аз вай бисёр чизе ёд гирифтам. дар он вақт вай то каду занда буд дар кишлок. ма ҳамеша то фарзанд дорам ки шидам ҳамеша вай ҳаракат мекард ки ёд гирам боз ёд гирам як чиз. тез ин духтарак ба расму одатҳои мо вай одат карда либосҳои миллии моро аз бар кард. аз рӯзҳои аввалини омаданаш либосҳои миллии аз бар кард. вақте ки муаллимаро омедем муаллима ба мо дар чашми мо аҷоибот менамуд, чунки мо муаллимаи забони русӣ гуфта ӯро қабул кардем, аммо ӯ бо либоси тоҷикии миллӣ дар дарс медаромаду мо ҳайрон мешудем ва худ ба худ мегуфтем ки мо муаллимаи забони русӣ гуфтаем, аммо ин муаллима дар асл либоси тоҷикӣ дорад. ба мо ҳайратангез буд. ё балниса мерафтем ё идораҳои сиёсӣ мерафтем, ҳамаи ҳуҷҷатдориҳо бо забони русӣ буд. мо ба муаллима бисёртар такя карда бо ҳамин пур кардани баланка ё характеристика ба забони русӣ ё ба мамлакатҳои дигар роҳӣ кардани характеристикаҳо бо ин муроҷиат мекардем, ба мо ёрӣ мерасонд. дар сафҳот ман ҳамчун муаллимаи синфи ибтидоии солҳои тӯлонӣ аст ки дар ин муассиса кор мекунам ва ман ҳаминро гуфтанӣ ҳастам ки муаллима Шолчаева Валентина Фёдоровна устоди мо аст.
او به ما زبان روسی را آموخت و اینک محصول مهنت آنها بود که امروز ما با این کسب پرشرف نائل شدیم. ما هر دو با اپای والیا یک سال به همین مکتب داخل شدیم و معلم زبان روسی شد. من معلم زبان ادبیات تاجیک و سالهای بسیار ما در بر یکدیگر کار کردیم، فرزندان رو تربیت کردیم. ما را از صنف پنجمی معلمه شالچای و والنتینا درس زبان روسی داده خیلی سخنهای زیبا و مقدس گفته است. او به ما چون مادر است، چون که او خیلی مهربان و غمخوار بوده به ما درسها را خوب می آموزد. به معلمه دو مصرع شعر گفتن می خواهم. شعر به نام نیکت آموزگار دارم، در انجمن به دستت چون تحفه سپارم، بهر سپاس خاطر دستت همه فشارم، منت پذیرم از تو دائم به روزگارم. بسیار شاگردان زیادی رو تربیت کردن، به وای رساندن و بینید که تا امروز از سال اگر 1978 اگر گیریم مدت این قدر سال معلمت در همین مکتبی ما کار میکنه. کجایی که من راهبری صنف بودم دیگه هم کدومی که راستی رفتنم میآیند معلمه جان یادو ما رفتیم وطنی شما رفتیم اومدن معلمه جان از وطنی شما اومدیم. همیشه اینم خیلی همیشه ما کتیاویم همیشه یگان گرم از جدو نیستم. ما خومم حس все равно اگر که یگان چیز ما گمان میکردم که مثل میریم بانی زن خوشش تا گمان میکردم یا که یگان چیز نه اگر که در پیش ما گپ نمیزنن که پشت ما گپ میزنن نمیشنوم، لیکن ما اینم باور نمیکنم که پشت ما یگان چیز گپ میزنن. همیشه ما کتیاویم. از خردسالی به ما نصیحت وطن دوستی، مهر و محبت آدمان، آدم دوستی، وطن دوستی رو می‌آموختند. پدرم میگفت که ссор на улицу не надо выносить. چیزی که هست یگان کمبودی و چیزی هست بگذار در اویلا بمانه، بگذار در بیرون نروه، بگذار همسایه چیز نکنن. انا ای از پدرم مادرم بعد یاوای با چی بگم در این از خوشتمانم از همون پیش نصیحت اول که بچم ای جگاه ای اکو ممکن خنداور ای جگاه جوکای مرد جوکای شوهرت نکو ای خاصیت نقص ندارد. انا ای ما به همه فرزندانم نصیحت میکنم التماس تو جمع شویر چیز کردی اگر شوهرت پیش نیست خواهد در اون وقت مجبور میشه بشه کنی، لیکن اگر که خواست التجا کو که وای بگیره جوکر تازه کنه برکور یا که کورتکا یا که چیزی که باشه کجایی که جوک هست یعنی کیسه هست بگیرن تازه برورن انا بعد تو بگی در آورند. ای علاقه از مادر شوهرم. هزار بار وای رحمت میگم برای اون که ای انا علاقه به سن و سال ما علاقه دیگرم نصیحت میکنم، لیکن این نصیحت همیشه چیز میکردم برای که به هر حال من ملت دیگه بودم هر کس یک تا چیز میگفت یک تا چیز میگفت که کمی سر ویران میشید، لیکن ما هزار بار با وای منتدارم از مادری شوهرم که این رو که ما چیز کردم که چند بار مقایسه کرده فکر میکردم که اگر این گپیر که میشنویدم که چیز میکردم با کلا میگرفتم در اون وقت ممکن جنگ میشید، ممکن اون چیز میشید. اما اینو همش ما بسیار مادرم میخوندم ما چی مادرم کار میکرد مقریب که مادرم گویا نمیدیدم ما بسیارتر گفتم بسیارتر دویم مادرم رو کلان کرد گویا دویم مادر با ما همه چی یاد داد. سرزنش هم میکردم گویا در بچگی دیر با تو دیر باز فوتبال بازی میکردیم دیرتر که میومدیم و کس سرزنش میکردن مقصد درس تیار کن آدمانی پاکدل صاف وجدان باور رساندنشون با همین فرقه دارم که در حقیقت ما
ҳамин хеле модари меҳрубон дорем ки моро чунин ба воя расонданд. апаи валия бисёр 4 фарзанд 2 духтар 2 писар дорад. аз онҳо набераҳои бисёр дорад. ҳамеша дар гирдаш омада ӯро хабар мегиранд. ба назди бибиам омадам. ӯ ба ман қиссаҳои гузаштаи худро каме ба ёд меорад ва ман аз шавқату аз хурсандӣ ба бибиам хело ҳам меҳр кардам ва ӯро хело ҳам дӯст медорам. биби ман хело ҳам зани хубу меҳрубон аст. 18 та набира дорам. 17 та абира вали якта кам буде. 17 та абира. шукри худо ҳамашон хастон, ҳамашон чизон, ҳамашон ҳамеша худо мегӯм ки ҳамашон дар пешон бошон, ҳамашон бошон. ҳар як омадани ваё ман бисёр хурсандӣ мекунам. шукри худо ҳамашон хабар мегиранд, ҳамашон ба хабар мешаванд. агар каме касал мешам ҳамаш чиз мекунанд. ҳамеша шукри худо нақсинғани карзо. ман вақтҳои таътили худро дар назди бибию бобоям мегузаронам. ман бибию бобоямро хело ҳам дӯст медорам. ман мехоҳам боз касби бибиамро давом дода рафтан гирам. як оилаи намуна интернатсионали беҳтарин дар замони мо ҳаст. анамин аст дӯстии халқҳо ки имрӯз барои ҳар як инсон зарури аст. чуноне ки ҳофизи бузургвор гуфтааст, дарахти дӯстӣ биншон ки коми дил ба бор орад, ниҳоли душманӣ баркан ки ранҷи бешумор орад. дар шаҳри одинцови москва, дар шаҳри тамбов холаам ҳастанд, дар витебски белорусия холаам ҳастанд. ҳар гуне ки холаҳоям ба дея меомаданд, тамоми хештаворамон ҳар рӯз якта онҳо даъват мекарданд. бисёр ҳам хушу хурсандона ба онҳо ҳамин хел хуш мебиёмад ки чӣ хел мо мардуми меҳмоннавозему, меҳмондӯстем. аку мо онҳоро ҳамчун як узви оилаи худ ки меҳисобидем, вайҳо бо ин рафтор бисёр фахр мекарданд. ҳар гуне ки ба хонаашон ба меҳмонӣ мерем, онҳоям ба ҳамсояҳошон ҳамин саргузаштое ки дар ҳамин тоҷикистон мегузаранд дар деҳ нақл мекунанд. вай одамо бо як ҳиссиёти ҳаяҷон вай гӯш мекунанд ки дар ҳақиқат ҳамин хел одамо миллат ҳамин хел миллати вай будааст, миллати бузург ки дар ҳақиқат меҳмонро бо чунин вай пешвоз мегиранду гусел мекунанд. як маротиба муаллима намедонам ки барои чӣ бошад, барои дидани хешу табораш рафтанд дар ҳамин давраи ҷанги шаҳрвандӣ ва муаллима ҳамагӣ ё 6 моҳ ё 7 моҳ аз ин зиёдтар истода натавонистанд. вақте баргаштанд, ман бо муаллима ҳамсуҳбат шудам, гуфтам муаллима шумо ку сафар кардед ба тарафи Русия, боз чӣ шуд ки баргаштед? муаллима гуфтанд ки ман бе Тоҷикистон дигар зиндагӣ карда наметавонам. Тоҷикистон ин ватани асосии ман аст. гарченде ки ман дар Россиям, дар як шаҳри Россиям таваллуд шуда бошам ҳам, Тоҷикистон барои ман ватан аст. як бор худам то кар рафтам, хай усун каме норазиӣ буд ки ман кунем, нарав ҷо. дар он вақт медонед чи ма дига аллакай либоси миллиро пӯшидан, он либосо ки рафтам, лекин дар иҷа каме норозиӣ аз падар модарам буд. лекин ма гуфтам ки не, ма фарзанддор, ма дига ин роҳ ма намегардам. фарзандом тоатр мегуфтам ки фарзандои ту миҷид чиз мекунанд, зиндагонӣ мекунанд. Не гуфтам ки не, оиларо клет намекунанд. тоҷикистонро ҳамчун ватани худ дӯст медорад. хеле дар бораи рафтан ягон вақт гап ҳам шудагӣ набуд ва мумкин шуда ҳам наметавонист, чунки вай кас деҳаро бисёр наз мебинад, бисёр дӯст медорад. тоҷикистонро ватани худашон мешуморанд. ҳар гуне ки ба хонаи хеш таборо, ба хонаи холаам ба аёдат мераванд, дер давом намекунад. 10 рӯз
15 рӯз меистанд, баъд вай мекунанд ки ҳатман маро гусел кунед. аз таҷико ма ягонгар норизоӣ надорам. ма аз ин халқ пурра, ин аз кишлок, аз мактаб, ма пурра аз ваё бисёр миннат дорам ки ягон ёшо ягон чиз маслиҳат меомуданд. Мегуфтанд ки муаллима кани ту чӣ мегуфтӣ? Маслиҳат мепурсиданд. Ино ҳамаш ма гуфтесам, ма ягонгар пушаймон нестам. Ма тоат раакиам набудам. аз ҳама пеш фарзандоро ҷудо кардан аз падар, ма ягонгар барои он ки мардум бепадар калон шид. Чӣ хеле ки азобам бикашум, фарзандор аз падар ҷудо намекунад. раи телоиам ки бикунанд, бигӯянд ки и ормону рафтанги ҳеҷ гоҳ намерад. яку дига дуюм ватанам шид. дига агар худо насиб куна, замин мама меҷида. монанди апаи валия садҳо ҳазорҳо ҷавонони тоҷик зани рус доштанд. то давраи СССР, дар давраи СССР баъд аз ҷанг ҳамаи онҳо қариб кӯч бастанд. аз тоҷикистон ба ватани бобои худ рафтанд. шавҳарони худро бисёраш партофта рафтанд, ҷудоӣ шуданд ё шавҳаронаш гирифт рафтанд. аммо зарре мо ҳис накардем ки апаи валия рӯ ба сӯи Россия карда бошад. вай ватани аввалинаш ҳис мекард ки ҳамин ҷо аст. меҳру муҳаббати вай беандоза дар тоҷикистон зиёд буд нисбат ба шавҳараш, фарзандонаш. ягон вақт ягон калима нагуфтааст ки ман ватанам нарафтаму дар ин ҷо мондан. ягон эҳсоси ғарибию ин хел корора накардааст. вай ҳамеша ватандори асил худро ҳис мекард. мардума бисёр дӯст медорад. бе мардуми тоҷик муаллима зиндагӣ ҳам карда наметавонад. бе хоки тоҷикистон ҳам зиндагӣ ман бовар дорам ки зиндагӣ карда наметавонад. нигоҳ кунед ки эмомалӣ раҳмон чанд ка тинҷӣ кард. барои муаллимон бисёр оилик дига кард, чиз кард. аз ҳама пеш тинҷӣ умони ҳама ҷо чиз. як сухани вай мешунем, гӯш мекунем, бинед чӣ хел суханҳо гап мезанем. ватанмон ором бошад, тинҷ бошад. и аз ҳама пеш. и орзуи аввалангии ман ки ватан тинҷ боша. ман мехоҳам ки ҳамеша дар дунё тинҷӣ боша, омонӣ боша, ҳамаш боша. тинҷ вақте ки тинҷ ҳамаш хурсандӣ ҳаст.